ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо тансиҳату хонобод ҳастед. рӯзи ҳамаи шумо ба шодию хурсандӣ бошад. имрӯз ман ба вихарноич хеле ки дида истодид мо аллакай берим ба буромадем. имрӯз тасмим гирифтам як бор бачаҳои ягонҷо чақ задам ба гирон равам. аз ҳамин ҳисоби пандемия бачти расо як сол мешад ки ягон ҷои бозикаран ё таргоҳи сентр ба гирон рафтагӣ набудам. гирон рафтам беҳам метарсидам. имрӯз хостам як бор таргоҳи сентри золотои вавилон ба гирон равам. унҷа ҳамда игровой зал замания ҳаст. мо як бор рафта будем, бачаҳо махқул шуда буд. бо ҳамин рӯз ҳамунҷа вибр кардан бачаҳо ҳамунҷа гиронравидан гуфта. ҳозир мои дадош як детский мир ба гирон меран. вай дафъа детский мир ба рафтаги ман дидам кляскаҳо аксияанда буд. монда усмонанда кляски майдаш нест. барои ҳамин ҳозир детский мир ба мерим. барои усмон якта кляска мехарем, кляски майда. босони дарши таргоҳи сентр ба мерим. духтаро дастгирӣ кунитон, мондани лайк, подписаться кардан, комментария навистанро фаромӯш накунед. ана духтаро, мо детский мир ба онда расидем. инҷа кляскаҳои ручной бениҳоят бисёранд. даже кадомша вибр кадам ба номаш чизе ҳайрон шудам. неки ман ба бисёртар манамин красни майда махқул шуду, неки светаш усмон бакақа писарчаёна намешад. барои ҳамин дигар хай светашро пурсидам, неки дигар хай светаш набудаст. лекин нағз буд. намехай майдача упаковка мешад, лекин инҳошам дарунаш намехай красни свет гуфтан, сурх гуфтан. хай боз ман ба мана инҷамда мана ин махқул шуд. 3889 рубл. инам лекин дигар рангаш набудаст. адои охирон дафъа манамина вибр кадим духтаро. барои номаш чизешам дарун ҷои чиз мемондагишам калонаки ки нағз бас какрас барои мо харид ба бисёр магазин ба удобна. ина сенаш мана 4889 рубл аксияанда анамина гирифтем. ҳозир боз дарши таргови сентр ба мерим, чақ мезанем. духтаро бо мо бошед. ҳозир духтаро таргови сентр бениҳоят калон. барои ҳамин меводи здесь арои вай мефармова замания дар корда детский игровой замания. садафсӯз ки имрӯз ихболи бачаҳо баланд накард, настроениашон вайрон шуд. имрӯз замания маҳкам карги гуфтанд ки дарунаша дезинфексия каросиян. барои ҳамин духтаро мо даромада натонистем. хай ҳозир таргоҳи сентра дига ҷош ба чақ мезанем. инҷа бисёр ресторанои нав кушода шудагӣ. абед мекунем, баъд оҳиста оҳиста хона мерем. ресторани нав кушода шудагӣ бас номашти французский бургер якум дафъа шитосем. ҳозир на бургероша ябор попробит мекунем чихе. барои усмону абдураҳмон без лук заказ кардем. ману абубак с луком мехӯрем. бо инҷа усмон ба камтар номаш чӣ гуфтем макарон с грибой, куриные кусочка, онҷа картошки фри ошон, стакан бандохта медодаст, кепчукати. картошкаш бениҳоят бомаза. назар ба картошкаи кифсери макдоналдс бениҳоят бомаза.
русский бургер, гуляш говядина, котлеташ. Осман, давай смелк, продать нет. Картошка фри, да, до, наверное, больше меня. А тут можно есть или это для красоты? Безопасность – это важно. Пожалуйста, соблюдайте социальную дистанцию. Благодарим за понимание и желаем вам приятных покупок. Осман, вкусно? дугонаҳои азиз, ману мо хона ва омада расидем. Аз ҳамин рӯза чағ задани мо бачаҳо даволӣ не, чунки детский площадка рӯз буд. боз ҳамихе магазин ба омадем, даромадем, камтар чағ задем, продукта кардем, камакак бошада. даргоҳи сентиранда магазини ҳамихе чизҳои кухни мефурӯхтагинда. даромадем анин бакало акция шудаги бас номаш чизенда 50% акция, 50 гӯё ки як донаш 500 сум аст, 250 рубли 5 дона гирифтем, чунки оилаи мо 5 нафар иборат аст. боз мо манин сета майда бакала падарка додан. боз мо инҷанда сивичи мемондагӣ гирифтем духтаро. ози ман ина историyaша мегӯям барои чизе гирифтам. магазини продуктове даромадем, ҳамин пеши хонагимова селёдка гирифтам, бо капуста айзбера гирифтам, салати сезар мекунем, як дона лимон гирифтам, бо себ гирифтам. боз инҷа красни болгар гирифтам, самаш кам гирифтам духтаро. ҳам меҳмина ман бо кляскакта гиромдам. номаш чизе кара. манихе инҷа бо печени гирифтем барои бачаҳо. манинаш бениҳоят бомаза. попробуйте кунитон агар чойкати рассо бомаза. ин ябора 2 пачка гирифтам, боз обичный хлеб гирифтем. боз ман инҷанда якта подушка гирифтам духтаро. подушка моя короче кунав каран дар кор анча шудагӣ буд. ҳозир якта гирифтам. рӯзҳои наздик бо рафта ягонта дига гирифтам дар кор. анмин буд хариди мо духтаро. мо чи бакал гирифтем. бакал умуман хе праздникова хе истифода мебарим. яъне мо абубакранда як одаташа ки фақат мегӯяд ки баъзи вақто давай смени ужин мекунем ё ки ҳамин рӯз корба нарав, дадом корба нараванд, якбор шинем хонава гуфта. ҳамин хе як характераша, ҳамин одат кардагӣ ки ҳамин тез номаш чизе мекунад.
смени ужин гуфта даро пами ягон чизои нағз мебинӣ дигоша дадош ба заказ мекунан дадош оварда номаш чизе мекунан оварда метиян ҳама мо шита хай номаш чизе мекунем ужин мекунем мешинем хадной мегирем моли вақтам хе хонава мегузонем барои бакал гифтам ки як бор сурприз када Абубакр ба фақат Абубакр ташкил мекунад ин моя смени ужин гуфта ҳамин бакалоя гирифтам ки як бор аттаги дил вай када стол накриват када сурприз када смени ужин вай ташкил кунам гуфта барои ҳамин бакал гирифтам боз менҷа вай гирифтам свичи мемондагӣ гирифтам оли боз номаш чизе мегирем свичи мемондагӣ боз свичиҳои ҳархеле хушрӯй мегирам сурприз кунам чунки Абубакр фақат вай активни эхе корова ташкил кардам ба хостам ин дафъа як бор ман ташкилӣ кунам рӯзҳои наздик духтаро интизор бошед смени ужини моя стол накриват мекунем ман выходной мегирам дадошам як рӯз ба выходной мегирем ҳамихе бачаҳо кутӣ мешинем акун смени ужини мо чихеко айн пеш мешуд ҳамин ки шиштим инҳо мова савол метиян мактаби шумо чихе хондагӣ шумо гуҷонда тӯй шудагӣ гуфта ҳамихе саволҳои номаш чизея метиян чихе гӯям ба фикрам ин хе саволҳо ҳаманда ҳаст мешад умуман баъзи мо худамам вам савол медодим ки эсаманда ҳаст ва мо вайми чихе калон шудагӣ ё ки ту чихе номаш тӯй шудагӣ гуфта вам ҳамихе савол медодим инҳоям худи ҳамихе номаш чизеи худам барафтагӣ ҳамихе саволҳои номаш чизеи метияд ҳатман духтаро интизор бошед номаш чизея смени ужини моя ҳозир ман бо шумо хайри хуш мекунам духтаро хайр ҳама вақт хона ободу сарбаланд бошед